ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарони меҳрабон. мавзӯи мо барои занҳое ки шавҳар доред. илтимос аз ҳамаи шумо ҳамин мавзӯъро то охир бо диққат гӯш кунед ва дар зери навор лайк монед, то ки дигар занҳое ки шавҳар дорад бохабар шаванд, ки имрӯз ин мавзӯъ хеле ривоҷ ёфтааст. ҷудошавӣ байни зану шавҳар дар чист? чӣ сабаб шуд ки онҳо ҷудо шуданд? ба ҳамаи суолҳои худ иншоаллоҳ ки ҷавоби пурра, умедворам ки ҷавоби пурра мегиред. имрӯз телефонҳои мобилӣ, асри 21, техникаву технология, аз ҳама компютеру дигар телефонҳои мобиле ки мо шумо кор мефармонем хеле ривоҷ ёфт. дар дасти ҳар яки мо шумо ҳаст. аммо ин телефон, вақте телефон гуфтем, ин ба монанди корд, ба монанди корчае ҳаст ки агар барои фоида кор фармонем, бароямон фоидаи хуб мерасад. ва агар бар ҷиҳати бад кор фармонем, шояд ҷое аз мо шуморо нолуд мекунад. чаро имрӯз оилаҳои навбунёд, оилаҳо, занҳо, шавҳарҳо бисёр ҷудо мешаванд? ва сабаб телефонҳои мобилӣ ҳаст. илтимос, занҳое ки шавҳар доред, ҳеҷгоҳ завқу шавқ барои ҷустуҷӯ кардан, барои кофтани телефони шавҳари худ накунед. ана ҳамин воқеа, ана ҳамин хел ҳолат сабаби ҷудошавии зану шавҳарҳо, айнан сабаби ҷудошавии шумо мегардад. албатта ҳар як зан мехоҳад ки телефони шавҳарашро ҷустуҷӯ кунад, ки бо кӣ гап мезанад, чӣ гап мезанад ва дар дохил чӣ гап хабар аст. ва айнан ҳамин сабаб мешаваду онҳо ҷудо мегарданд. занҳо ҳеҷ гоҳ ин орзуро накунед. ва мардҳое ки зан доред, бар зани худ гӯед ки бе иҷозати ман телефони манро ҷустуҷӯ намекунӣ. ҳатто ки падарат, модарат, бародарат, хоҳарат занг бизанад, бе иҷозати ман ҷавоб намедиҳӣ. имрӯз ана ҳамин аз пушти телефон, аз пушти смс, аз пушти расмҳо бисёр оилаҳо ҷудо шуда истодааст. байни дӯстон гурӯҳҳое ҳастанд ки аз дигар саҳифаҳои иҷтимоӣ расми як духтарро мегираду баъдан ба ин мефиристад. чунин ҳолатҳоро мо бисёр дидем, бисёр шунидем. чизе ки ҳаст, воқеа ҳаст. ин суханҳое ки мо айни ҳол гуфта истодаем, инҳо ҳама аз ҳаёти имрӯзаи мову шумо гирифта шуд. аз пушти ана ҳамин хели корҳое ки мо мекунем, оилаҳо вайрон шуда истодааст. агар хоҳед ки шумо занҳо бо шавҳари худ зиндагии хубу хушҳолона пеш баред, бо фарзандҳоятон то охири умр абадулабад бошед, пас кӯшиш кунед ки шавҳари худро ранҷ надиҳед ва ҳеҷ гоҳ завқу шавқ барои ҷустуҷӯ намудани телефонҳои мобилии шавҳари худ нашавед. зеро дар дохил бисёр гапу шаб аст ки охир оқибат сабаби ҷангу ҷанҷолҳои шумо мегардад ва охир оқибат шумо коре мекунед ки шавҳари шумо аз кори кардаи шумо дар ғазаб мешавад ва охир оқибат калимае ки шуморо аз ҳамдигар ҷудо мекунад аз забонаш мебарояду он фарзандҳое ки аз шумо ятим мемонад, онҳоро фикр кунед.